ассалому алайкум ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, оиди таваққуфгоҳҳо, яъне ки парковкаҳои платни бо сум. дӯстони азиз, як мавзӯи бисёр хубе ки дар Тоҷикистон аллакай ҳама медонад ва хостам ки амира огоҳ кунам, то ин ки ронандаҳо бехабар намонанд. Ногуфта намонад ки мо хабарҳоро аниқ дақиқ карда баъдан пешкаши мардум мекунем ки то ин ки ба хатогӣ роҳ надиҳанд. Ба ҳамин хотир мо колл-сентра занг задем 278. салом алайкум, саломат бошед. барои пардохт кардани таваққуфгоҳ аз соати 10 шаб то соати 7 субҳ пул намегирад. оё ин дуруст аст ё не? саломат бошед. пура қачон гап задем ва дар ҳақиқат дуруст будааст ва мо хостем ки инро баҳри шумо пешкаш кунем. фарз кардем ки мошинатонро овардед, парковкаи плакида мондед, кадом соатҳода метавонем ки бепул шумо монед? дӯстони азиз, аз соати 10 шаб то соати 7 саҳара мошини шумо бепул ройгон метавонед ки дар дилхо таваққуфгоҳи плакӣ шумо метавонед ки ройгон, яъне ки бепул мошинатонро монед. ба ҳамин хотир дӯстони азиз фикр мекунем ки як мавзӯи бисёр ҷолиб аст ва хабарҳои аниқ дақиқро аз канали ҳамнаво метавонед ки тамошо кунед. видеоро ҳатман ва ҳатман лайк, ҳадилиса дар ватсапотон бикунед, то ин ки одамое ки шофёр ҳастанд, ронанда ҳастанд, аз ин хабар бехабар намонанд. зиндаву саломат бошед. дар канали мо меҳмон бошед. ҳатман подписатсия, обуна шуданро фаромӯш накунед. ҳамнаво ҳамеша ҳамроҳи шумост.